дар доираи бозиҳои даври аввали марҳилаи интихобии ҷоми осиё дар гурӯҳи Б, дастаи мунтахаби зери 23 солаи Тоҷикистон бо тими миллии ҷавонони Лубнон рақобат намуд. дар ин дидор футболбозони ҷавони кишвари мо дар ҳузури мухлисони зиёд бозии ҷолиб нишон дода, аз дақиқаҳои аввал барои ғалаба талош карданд. набарди дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе баргузор гардида, бо натиҷаи 1-0 ба фоидаи миллипӯшони ҷавони тоҷик анҷом ёфт. бояд гуфт, ки дар қисмати аввали вохӯрӣ ҳисоб кушода нашуд, новаста аз он ки шогирдони Мубин Эргашев барои голзанӣ зиёд мубориза бурданд. якчанд ҳолатҳои мусоид барои рахна кардани хати дарвозаи мунтахаби ҷавонони Лубнон низ пеш омада буд, вале футболбозони зери 23 солаи Тоҷикистон аз онҳо самаранок истифода бурда натавонистанд. дар қисмати дуюми рақобат низ талошҳо барои боз кардани ҳисоб аз ҷониби футболбозони ҷавони тоҷик зиёд ба чашм мерасид. дар ниҳоят чанд дақиқа мондан то анҷоми вақти асосии вохӯрӣ ба миллипӯшони ҷавони мо имкон даст дод, ки тӯбро вориди тури дарвозаи мунтахаби зери 23 солаи Лубнон созанд. голи ягонаи бозиро дар дақиқаи 87-уми вохӯрӣ муҳофизатгари бошгоҳи Истиқлол ва мунтахаби олимпии кишвар Ваҳдат Ҳанонов ба самар расонид. Ваҳдат Ҳанонов аз партофти ҳамдастааш Эмомалӣ Аҳмадхон истифода карда, тӯбро вориди тури дарвозаи рақибон сохт. мавриди зикр аст, ки Мубин Эргашев аз ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ду бозингар Ваҳдат Ҳанонов ва Эҳсони Паншанберо ба ҳайати олимпии кишвар ҷалб сохт, ки ҳунару истеъдоди онҳо дар канори футболбозони ҷавон баръало эҳсос мешуд. аз нигоҳи мутахассисони соҳаи футбол беҳтарин бозингари ин вохӯрӣ Эҳсони Паншанбе гашт. пас аз ин пирӯзии мушкил, тими миллии олимпии кишвар 3 имтиёзи заруриро ба даст оварда дар зинаи дуюми гурӯҳи Б мавқеъ касб кард. ҳамакнун мунтахабҳои футболи Тоҷикистон ва Эрон бо касби 3 имтиёзӣ садрнишини гурӯҳ маҳсуб мешаванд. бозии навбатии мунтахаби зери 23 солаи Тоҷикистон рӯзи 28 моҳи ҷорӣ бар муқобили Непал баргузор мешавад, ки дидори мазкур низ дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе доир хоҳад шуд. аввало миннатдории худро ба мураббиён инчун ба мухлисон мерасонем, ки он чи ки мураббиён аз мо мехостанд дар поля кунем ва мо онро дар поля кардем. миннатдории худро инчун ба мухлисон мерасонем, ки барои мо омадан моро мухлисӣ кардан ва боварӣ кардан. мо мехоҳем аз боварии онҳо набаромада бозии беҳтару хубтар нишон диҳем бози оянда.